Салом ба ҳама, боз як барномаи дигар барои пулкор кунӣ дар телефон. Силка барои барнома дар поёни видео мешавад. Барномаро мекушоем ва инҷа мо бояд ки регистратсия кунем. Регистратсияро мо метавонем бо воситаи Google аккаунт, Facebook ёки Twitter регистратсияро бигзарем. Ман Google-ро интихоб мекунам, бо воситаи Google аккаунт регистратсия мекунам. Ва ина тамом, ман регистратсияро гузаштам. Дар ин барнома мо метавонем барномаро установка кунем, пулкор кунем, видеои YouTube-ро тамошо кунем, пулкор кунем. Дар сайтҳо регистратсия кунем, пулкор кунем. Поёнтар меоем ва дар инҷа мо вақте регистратсия мекунем бонусмон метавад ва ҳамин бонусро мегирем. Claim Reward-ро зер мекунем. Дар инҷа бошад Agree to Continue-ро зер мекунем. Инҷа бонуси мо мебурояд ки чанд қадар пул метавонем бигирем. Ва ина ман 0.01036 танга бонус мегирам. Got it-ро зер мекунем, бонусмонро мегирем. Поёнтар меоем, инҷа партнёрро ҳастанд. Партнёри якумро мекушоем. Аз тарафи дасти чап нишон додагие ки мо саволотро ҷавоб медиҳем ва танга кор мекунем. Аз тарафи дасти рост боша нишон додагие ки чанд қадар танга кор мекунем, ҳамин саволро дуруст ҷавоб медиҳем. Ва аз тарафи дасти рост партнёри дуюмро мекушоем. Дар инҷа бозиҳо ҳастанд, мо бозиҳоро установка мекунем, дар телефонмон бозӣ мекунем ва аз тарафи дасти рост поёни бозида боша нархошро нишон додагие ки чанд қадар кор мекунем. Бозиҳоро ҳам ҳастанд, барномаҳоро ҳам ҳастанд. Ина барномаи Alibaba ҳастанд ки установкаш мекунем, 0.13 танга кор мекунем. Ина бозии сакровиши ҳастанд, инро установка мекунем, кор мекунем. Чанд қадаре ки мисол мо бозии бисёр установка кунем ва бозӣ кунем, ҳамон қадар пул бисёр кор мекунем. Дар инҷа бошад бозингарои беҳтаринро нишон додагие ки якум, дуюм, сеюм ҷойро гирифтагие ва бозингари якум ҷойро гирифтагие $93 кор кардагие. Бозингаре ки дуюм ҷойро гирифтагие $60 кор кардагие. Бозингари сеюм ҷойро гирифтагие $58 кор кардагие. Поёнтар меоем, бо инҷа бо партнёрро ҳастанд ва партнёри сеюмро мекушоем. Дар инҷа ҳам аз тарафи дасти чап бозиро нишон додаста, аз тарафи дасти рост боша нишон додагие ки дар кадом бозӣ чанд қадар танга кор карда мешавад. Поёнтар меоем ва инҷа мо дискартро нишон додагие мода дискартро регистратсия мекунем, 3 сент кор мекунем. Ёки дар Twitter подписатсия мекунем, 1 сент кор мекунем. Видеои YouTube-ро тамошо мекунем, 2 сент кор мекунем. Ва ина барномаро нишон додагие барномаро установка мекунем дар телефонмон, 28 сент кор мекунем. Поёнтар меоем, инҷа метавонем ба воситаи поиск мо барномаи даркоримонро ёки бозии даркоримонро поиск кунем ва ҳам бозӣ ё барномаи даркоримонро установка кунем ва пулкор кунем. Барҷа боша инҷа партнёрро истагие метавонем категорияшро интихоб кунем. Инҷа 1, 2, 3, 4 намуди категория. Категории даркоритонро интихоб мекунем ва бозӣ мекунем ёки установка мекунем, бозиҳоро пулкор мекунем. ва дар инҷа ина категориёро нишон додем, Quick яъне ки саволу-ҷавоб ёки тамошои видео, подписатсия ёки социални сетҳо. Категорияшро интихоб мекунем ва дар инҷа кор мекунем. ва ина агар мо барномаи Binance-ро установка кунем, верификатсияро бигзарем, $7 кор мекунем. Ёки поёнтар меоем, бозии криптомайнерро установка мекунем, 8 сент кор мекунем. Аз тарафи дасти рост угли боло дар экран зер мекунем ва инҷа баланси моро нишон додаста. Поёни шуда боша шкалаи савзе, ҳамин шкалаи савз полне ки пур шид, мо метавонем пулмонро бигирем. барои пулмона гирифтан визро интихоб мекунем ва пулмона мегирем. Рефералса интихоб мекунем ва ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кунад, реферални кодро бинависа, шумо 10% кор мекунед. барои силкаро копировать кардан копиро зер мекунем ва дар инҷа бонус кодро зер мекунем. Реферални кодро шумо инҷа менависед, ҳам шумо кор мекунед, ҳам дӯстотон кор мекунад. Реферални кодро нависед, apply-а зер мекунед ва бонус падарка пултона мегиред. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.